Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар, ло илоҳа иллаллоҳ. Ба номи Иззати Пок, бо арзи салом ва адаб ва эҳтиром. Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло мефармояд: гӯшту хуни ин шутурон ба Худо намерасад. Он чӣ ба ӯ мерасад, парҳезгории шумост. Ҳамчунин онҳоро роми шумо сохт, то Худоро ба шукронаи он, ки ҳидоятатон кардааст, ба бузургӣ ёд кунед ва некӯкоронро мужда деҳ. Бале, бародар ва хоҳари азизам, ин моле, ки мо қурбонӣ мекунем, гӯшти он ба Худо намерасад. Яъне Худованд муҳтоҷи ин гӯшт нест. Мо бандагон муҳтоҷ ҳастем. Мо бандагон муҳтоҷи ин гӯштро дорем. Валекин Худованд ба он чӣ ки мо эҳтиёҷ дорем, боз онро сабаби аҷр гирифтан, сабаби савоб гирифтани мо мекунад. Он моле, ки ба қурбонӣ меорем ва аз гӯшташ ба ёру дӯстон, камбағалон, ҳамсоягон, хешовандон медиҳем, аз ин мо савоб мегирем. Яъне Худованд инро як сабаби гирифтани савоб бар мо қарор додааст. Яъне ин ҳам яке аз неъматҳои Парвардигор аст. Дар давоми оят Худованд мегӯяд, ки он чӣ ба ӯ мерасад, парҳезгории шумост. Ҳамчунин онҳоро роми шумо сохт. Яъне Худованд ин ҳайвонҳоро бар мо ром кард ва онҳо сабаб шуданд барои давом додани ҳаёт ва зиндагии мо, то Худоро ба шукронаи он, ки ҳидоятатон кардааст, ба бузургӣ ёд кунед. Дар бораи ин ҳама неъматҳо мо бояд фикр кунем, чӣ қадар бар мо неъматҳои бузурге ато кардааст. Мо бояд шукргузор ва шукронаи Аллоҳро бисёр бигӯем. Дар ҳадиси Паёмбари Акрам саллаллоҳу алайҳи вассалам фармуданд: ҳеҷ амалеро фарзанди Одам дар рӯзи Иди Қурбон анҷом намедиҳад, ки назди Худо дӯстдоштатарин бошад аз қурбонӣ кардан, ва ин қурбонии ӯ рӯзи қиёмат бо шохҳо ва мӯйҳо ва нохунҳояш оварда мешавад. Яъне қурбонии ӯ бекамбудӣ ва бо пурра оварда мешавад ва хуни ин қурбонӣ пеш аз ин ки ба рӯи замин бирезад, дар назди Аллоҳ таоло қабул мешавад. Пас дар қурбонӣ кардан кӯшиш ва талош кунед. Ривояти Тирмизӣ ва Ибни Моҷа. Хуш ба ҳоли он шахсоне, ки кӯшиш карданд, талош карданд ва қурбонии имсоларо ба ҷой оварданд. Худовандо, аз онҳо бипазир. Худовандо, ин қурбонии онҳоро бипазир ва аҷру савобашро худат бидеҳ. Ва он бародароне, ки шароити қурбонӣ кардан надоштанд, Худовандо, худат бар онҳо шароит бидеҳ, ки дар солҳои оянда ин қурбониро ба ҷой оранд ва савобу подоши ин қурбониро бигиранд. Ва салом бар он шахсоне, ки роҳи ҳидоятро пеша гирифтанд.